Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barodaran ve xawaran aziz. Як хисати бади мо имрӯз ки интишор ёфта, и барои як лайк ҷамъ кардан ё барои машҳур шидан мо дурӯғ мегӯем. Масалан мегӯем як одам мурда, як одам ғелида, як одам ба ҷаҳрида ғарқ шида, падару модари бечораи ҳамин фарзанд талхашон кафидагӣ касал мешаванд аз рӯи як кори мо. ин хислати муъмин нест. ин хислати одаме ки ба Худо бовар мекунад нест. ҳабиби Худо алайҳи салату вассалам чӣ гуфтанд? иннал кадиба яҳди илал фуҷур вал фуҷур илан нар. дурӯғ гуфтан, ин дурӯғе ки мо имрӯз мегӯем ё наворе ки мо мекунем, дурӯғ мегӯем мардума, ин барои гуноҳ меора одам. вақте ки одам ба гуноҳ зад, ин гуноҳ овардан баъди гуноҳ мега роз дузах менарояд. ҳадисҳое ҳаст ҳабиби Худо алайҳи салату вассалам ки муъмин одаме ки Худоро бовар мекунад гуноҳ мекунад, ё зино мекунад, ё медузда, неки дурӯғ намегӯяд. ҳабиби Худо гуфта алайҳи салату вассалам муъмин одаме ки ба Худо бовар мекунад ки дурӯғ намегӯяд. ҳаста ҳолат се ҳолате ки мисол одам маҷбуре ки дурӯғ бигӯяд, ин дурӯғ гуфтанаш гуноҳ ҳисоб намехӯрад. ин вақте ки қатъи ҳамсараш масалан гапушон мегирезад, ягон гапи дурӯғ мегӯяд ки ҳамсараш қатъи ҷудо нашавад, талоқ нашавад, гуфтан зиндагӣ кунанд, ҳамин вақт дурӯғ гуфтан мумкин аст. ё масалан ду ҷура вақти дӯстан наздиканд, барои дӯстишона бақувват кардан дурӯғ гуфтан мумкин аст. ва дар ҷанг агар боше мисол мумкин аст дурӯғ гуфтан барои халос хӯрдан ё барои ҷанг бурдан. фақат ҳамин се ҳолат дорад. хуб мо бояд кӯшиш кунем ки аз дурӯғ дур шем. ин дурӯғ монанди буҳтон аст. зино мисол 30 бор одами зинокардагӣ ки ҳисоб мехӯрад? одаме ки ғайбат мекунад. не ки ай ғайбат да гуноҳи вазбин ин буҳтон аст. як чизе ки нест ҳамеро гуфтан. худо ҳамаи моро нигаҳ дорад. ин гуноҳи хеле вазбин аст. худои таоло мисол одаме ки ту вақте ки дурӯғ мегӯӣ, дурӯғи ту як одамда зиён мекунад, ҳамаи одамое ки зиён хӯрдагианд ту дар рӯзи қиёмат ҷавоб мегӯӣ. кӯҳи тиҳам. ҳабиби Худо мегӯяд алайҳи салату вассалам ки кӯҳи тиҳам як кӯҳи калон аст. рӯзи қиёмат худои туро подош медиҳад, худои таоло туро монанди кӯҳи тиҳам ки ҳама савобо ҳаст, хурсанд мешавад. не ки якта одам меояд мегӯяд ин мара дурӯғ гуфт, ин мара гапои дағал гуфт, ин мара фреб кард, ин хеле кард, ӯ хеле кард, савобои туро мегиранд, савобот тамом мешавад рӯзи қиёмат. вақте ки одамо меоянд мегӯянд ки ин моро хеле бисёр зиён кардагӣ аст, мегӯянд гуноҳотонро партоед. як вақте ки ту як кӯҳи калонро савоб доштӣ, дар як вақт кӯҳи калон гуноҳ мешавад. ва чӣ мегӯянд? туриҳа фи нар. ҳабиби Худо мегӯяд ҳамин одам чӣ кор мекунадша? дар дузах мепартоядш. худо моро нигаҳ дорад. дурӯғ гуфтану мисол пага азоб кашидан чӣ дар кор аст? фоидааш нест. худо моро тавфиқ буда аз дурӯғ дур шем. як хислатое ки ҳабиби Худо алайҳи салату вассалам ҳамон хислатҳо мода бошад. Алҳамдулиллаҳи Роббил аламин.